салом дӯстон, хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. Шумо бошед бо лайку комментария моро дастгирӣ намоед. барои шумо новинкаи навро бо номи Дастин пешниҳод мекунем. матои ин бомбер аз замш буда истеҳзоли Кавказ мебошад ва сифаташ оли дараҷа аст. бомбери Дастинро шумо метавонед дар фаслҳои баҳор ва тобистон ба бар намоед. рангҳои гуногун ва размеразем то 4XL дорад. дастсабка ба шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон буда WhatsApp барои заказ дар рӯи экран ва силкаи Telegram либосҳо дар комментария. расман варзишгари тоҷик Фазлиддин Мадраҳимов бо варзишгари арменин Аркадий Асипян дар созмони Хардок вомехӯрад. ин муҳориба 22 феврал дар шаҳри Москва баргузор мешавад ки муҳорибаро вазни варзишгарон дар 66 килограмм аст. мо ба варзишгарон муваффақиятро таманно мекунем. дирӯз Азам Ғафуров дар як суҳбаташ номҳои эҳтимолии ҳарифонашро гуфт. созмон тасмим гирифт ки пас аз моҳи Рамазон ба ман ҳариф пешниҳод кунад. ман фикр мекунам ки ё Азамат Крифов ё Курбан Гаджиев дар ҳолати хуб шудани вазъи саломатиаш ва инчунин шояд Алан Гомеш хоҳад шуд, гуфт Азам Ғафуров дар суҳбат. инчунин ӯ қайд кард ки бисёртар мехоҳад бо Азамат Крифов вохӯрад, чун ин ҷанг барои худи Азам низ ҷолибтар ба назар мерасад ва ӯ гуфт ки муҳорибаи навбатиаш шояд ки дар моҳи август гузарад. бояд гуфт ки муҳорибаи Азам Ғафуров дар мусобиқаи ASI 170 бо бад шудани вазъи саломатии ҳарифаш Алан Гомеш бекор карда шуд. шумо чӣ дӯстон, муҳорибаи Азамро бо кадоме аз ин варзишгарон дидан мехостед? дар комментария нависед ва мо бошем дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр азизон, то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.